давталабоне ки аз имтиҳонҳои маркази миллии тестӣ гузашта ба марҳилаи тақсимотӣ роҳ ёфтанд, ҳуҷҷатҳои худро ба муассисаҳои олӣ супорида худро номнавис мекунанд. То ҷанбаси қабули ҳуҷҷатҳо як рӯзи дигар боқӣ мондааст. имсол донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров аз рӯи 99 ихтисос зиёда аз 4600 нафар донишҷӯёнро барои курси аввал қабул мекунад. дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд тибқи нақшаи қабули давталабон ба донишгоҳ 4606 ҷой пешбинӣ гардааст. дар тақсимоти аввал ба донишгоҳи давлатии Хуҷанд 3595 кас тақсим гардиданд. бо хотири беҳдошти вазъият ва бо хотири мегӯем мӯътадил сохтани вазъияти қабули давталабон мо бо раёсати амонатбонк дар вилояти Суғд шартнома ташкил кардем. 3 хазинаи амонатбанк дар бинои факултаи таърих, яъне комиссияи қабул инҷо фаъолият дорад, айни ҳол амал мекунад. тибқи эълони маркази миллии тестӣ, давталабон метавонанд то санаи 6 августи соли ҷорӣ ҳуҷҷатҳои худро ба муассисаҳои олии кишвар супоранд. то имрӯз наздик 80% ба донишгоҳ шомил шудагон аллакай ҳозир карданд. мо ба онҳое ки ба донишгоҳ шомил гардиданд тариқи шартномавӣ имкони ҳадди имкон пардохт кардани маблағи таҳсилро ҳам фароҳам овардем бо назар дошти вазъияти иқтисодии мардум ва умед меравад ки дар санаи 5-ум 6-ум боз қисми зиёди давталабони ба донишгоҳ шомил гардида барои супоридани ҳуҷҷатҳои худ ҳозир хоҳанд шуд. давталабоне ки аз марҳилаи аввали имтиҳонҳо роҳ ёфта, аммо дар марҳилаи тақсимотӣ роҳ наёфтанд, тибқи эълони маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабули такрорӣ аз санаи 12 то 15 август ба роҳ монда шудааст. хушбахтона ман аз маркази миллии тестӣ ба ихтисоси рӯзноманигорӣ интихоб кардам, роҳ ёфтам ва ман хушбахт аз он ҳастам ки ба ихтисоси дилангиам гузаштам. ман кӯшиш мекунам ки дар давоми таҳсил ба дарсҳо фаъолона иштирок намуда ҳамчун мутахассиси соҳибкасб ба вой расам. ёдовар мешавем ки ҳоло донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров давталабонро барои идомаи таҳсил ихтисоси дуюм, магистратура ва докторантура PhD қабул мекунад.